салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд бародарои ғариб хоҳиш карданд ки як кас сечкоҳо ба навор бигӣ, мерседесҳо ба навор бигӣ. На марҳамат бародаро, мерседесҳои беҳтарин ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки имо раҳон карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яка мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6998, абиёи мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. Дар имрӯзҳои мошин футаст. Mercedes Benz мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, пусидагӣ надорад, музика, мошин фаҳмо фақат занг занад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 69500 сомонӣ ва рубли озира гардонем 452000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 935 80 58 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дая мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2000, абиёи мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин футаст. Мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. Мошин на панавай, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 43000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 280000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 501 11 10 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, абиёи мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин футаст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сирош намефурӯшим ё ягон астраҷӣ боша, алиш мекунем, болоиш пултия. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 58000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 377000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 901 55 06 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чора мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1997, абиёи мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин футаст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин бе камбудия, задагӣ пусидагӣ надорад, ҳуҷҷат дорад, тонировкааш сирок дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 64500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 420000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 937 30 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷа мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, абиёи мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин футаст. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази евро 4 дорад. мошин бе камбудияи состоянии зури бадай, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 55000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 358000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 902 02 96 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шаша мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2000, абиёи мотор 2.3, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин футаст. мошин хадавои мотор, коробка хадавои 100%, ҷои пулгиришай бародаро охири нархшай ҳамин нархе, арзон намешавад, алиш ҳам намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 234000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 22 24 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯши мо Mercedes Benz V201 бошад ки соли бароришаш 1991, абиёи мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин футаст. мошин беҳтарина, ягон ҷош пусидагӣ нестай, гарантия қати, гази евро 4, расход надорад, айби гази торпеда, ҳама ҷошай сечка. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 234000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 22 42 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
هشت ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سالی برای 6998 ابی موتور 1.8 سوزش برش بنزین گاز коробка передачаш автомат дар ҷусои мошин аст. мошин вагона як дастгаштагӣ пешу пӯш задагӣ надорад. мошин бомбаи ҳама ҷош 100%, кондитсионер кор мекунад, люк дорад, автомат қарор дорад. ин мошин дар шаҳри хуҷанд. нархи мошин 72000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 468000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 77 28 75. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. نه ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سالی برای 6998 ابی موتور 1.8 سوزش برش بنزین گاز коробка передачаш механика дар ҷусои мошин است. ماشین 100% یگان کمبودی ندارد، زدگی پوسیدگی ندارد، نه پناه یگان در ندارد. 100% ماشین قرار دارد. این ماشین در شهر باختر. نرخ ماشین 55000 سومانی با روبلیازیرا گردانیم 358000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 902 33 33 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ده ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سالی برای 16000 ابی موتور 2.3 سوزش برش بنزین گاز коробка передачаш механика дар ҷусои мошин است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین به کمبودی یگان در ندارد. 100% срочна фурӯшӣ срочна мефурӯшем сум дар кор шида قرار دارد. این ماشین در شهر باختر. نرخ ماشین 46000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 299000 рубл мешавад. телефон ها برای تماس 917 43 35 35. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 ماشین فروشی ما مرسدس بنز یک کلاس باشد که سالی برای 2004 ابی موتور CVT سوزش برش بنزین коробка передачаш автомат дар ҷусои мошин است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. یک ساله حجت دارد. салон کожа پداگرف европа سالش 2004 مای فروش بامپروش 2008 کدگی قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 73000 سомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 475000 рубл мешавад. телефон ها برای تماس 900 46 84 46. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سالی برای 16001 ابی موتور 1.8 سوزش برش بنزین коробка передачаш механика дар ҷусои мошин است. срочно ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. موتور سچکا زدگی 4 بالون نو кондитсионерش کار میکند. خداهای موتور коробка 100% قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 43000 سомонӣ ба рублиозира гардонем 280000 рубл мешавад. телефон ها برای تماس 904 00 38 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سالی برای 16000 ابی موتور 2 سوزش برش بنزین گاز коробка передачаш механика дар ҷусои мошин است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین بهترین ماشین تонировкаш بوچیدگی داکументош بوچیدگی تمام دیگه یگان در ندارد. قرار دارد. این ماشین در نوعیه دنغره. نرخ ماشین 47000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 306000 рубл мешавад. телефон ها برای تماس 908 80 19 28. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سالی برای 6995 ابی موتور 1.8 سوزش برش بنزین گاز коробка передачаш механика дар ҷусои мошин است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. گاز евро 4 دارد. موتور نو айвагон задем. объем 1.8 кардагӣ документ 8 моҳа дорад. قرار دارد. این ماشین در نوعیه دنغره. نرخ ماشین 39000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 254000 рубл мешавад. телефон ها برای تماس 934 77 19 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سالی برای 6995 ابی موتور 2.4 سوزش برش بنزین گاز коробка передачаш механика дар ҷусои мошин است. ماشین состояниеш беҳтарина یگان камбудӣ надорад. задагӣ пусидагӣ надорад. карочи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. قرار دارد. این ماشین در نوعیه دنغره. نرخ ماشین 45000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 293000 рубл мешавад. телефон ها برای تماس 904 01 98 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6999, объем мотор D, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш механика дар амҷосҳои мошин футааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сӯрохшиносум дар кӯшида агар ненамаи фурӯшимош мошин беҳтарин мошинаи напанавай қарор дорад. Ин мошин дар ноҳияи Данғара. Нархи мошин 65 000 сомонӣ ба рублиё зира гардонем 423 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 906 02 13 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.